ҳамада салом дӯсто бародаро, ба шумо ҳастам. Ман Муҳаммад Сидиқ. шомадед ба шабакаи оламӣ. шахсоне ки мошин ё ягон техника бо арзиш доранд, пас бо ин рақамҳои мо танҳо бо тариқи Viber равон кунед. дар видеоролики рӯза на он қадар мошинҳои зиёд аст. нархи мошинҳо аз 6000 сомонӣ сар мешавад то 32000 сомонира. так што лайкҳои бобигира фаромӯш накунед. видеоролики оянда нархҳои мошинҳои арзон ва бештарро пешкаш мекунем. ба диққати шумо мехоҳам бирасонам ки мехоҳанд тафтиш кунанд ки запрет доранд ё не. пас ба ширкати билетфурӯшӣ онлайн тамос гиред. компания боваринокай шумо метавонед нархҳои билетҳои арзонро бо тариқи имо, WhatsApp, Viber дар муддати 5 дақиқа фаҳмед. ҳатман занг занед. Mercedes S-Classic ранги шоколадный кузов бошад седан, приводи шкафовая, газ, бензин, моторш бошад 1.8. коробкаш механик, соли бароиш 1994. нархаш бошад 24000 сомонӣ бо курси ҳозира 169000 рубл. боз савдо кардан мешавад дар назди мошин. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. занг занед ва маълумоти бештарро дастрас намоед. Opel Astra рангиш сурх, кузов хэтчбек, приводиш пешай. коробкаш механик, объеми моториш 1.6, бензин, газ, соли бароиш 1996. мошин ҳамаш 100%, кондитсионер дора кор мекунад. ҳуҷҷатиш ва темнитиш до 06/2019. аккумуляториш навай, моториш 100 мегасоибаш. мошин нархиш боша 32000 сомонӣ бо курси ҳозира 135000 рубл. рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. занг занед ва маълумоти бештарро дастрас намоед. ВАЗ 21099 рангиш серебрист, кузов седан, приводиш пешай, коробкаш механик, объеми моториш 1.5 тан, бензин, моториш тоза акай. соли бароишаш 2003. мошин дар беҳтарин ҳолати техникӣ қарор дорад. задагӣ нестак, яксола ҳуҷҷат дорад. нархаш бошад 26000 сомонӣ бо савдо кардан мешавад. кредитам гирифташ мешавад. бо курси ҳозира нархаш бошад 184000 рубл. рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. занг занед ва маълумоти бештарро дастрас намоед. газ 31029 дар шаҳри душанбе қарор дорад. рангиш сафед, газ, бензин, кузов бошад седан, коробкаш механик, приводиш пешақафовай, объеми моториш 0.4, соли бароишаш 2000. мошин 100%, 4 баллони нав дорад, запаскашам навай. нархиш бошад 5000 сомонӣ бо курси ҳозира 35000 рубл. рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. занг занед ва маълумоти бештарро дастрас намоед. инак боз ВАЗ 21099 рангиш сабзина, кузов седан, приводиш пешай, коробкаш механик, объеми моториш 1.5 танҳо бензин, соли бароиш 1994. нархаш боша 6000 сомонӣ бо курси ҳозира 42000 рубл. бо савдо кардан мешавад. рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. занг занед ва маълумоти бештарро дастрас намоед. бо ҳамин видеоролики мо шумо ба охир мерасад.
шахсоне ки дар канал обуна шудагӣ нестанд ҳатман обуна шавед, дастгирӣ кунед. шахсоне ки лайки бобигира мондагӣ нестанд лайки бобигира монед ва шахсоне ки мехоҳанд мошин ё ягон техникаи бо арзишона дар ҳамин канал дар савдо бигзоранд, пас танҳо бо тариқи Viber ба мо равон мекунед. аз ҳамаи шумо бародаро хоҳиш мекунам ки дастгирӣ кунед. видеоролики оянда мошинҳои бештар ва арзонро пешкаш шумо мекунем иншааллоҳ. сарбаландӣ, хонаободӣ, тани саҳат, имони мустаҳкам бо ҳар яке шумо хоҳонам боқӣ дар паноҳи Аллоҳ бошед. хай дӯстон, то боздид, то видеоролики оянда.